Ассалом, ман Сафарзода Зуҳрои Насим 9 сола мебошам. Ман ба барномаи Муҳпайкар омадам ки ҳунару маҳорати худро ба шумо нишон диҳам. офарин Зуҳро Бону, чуноне ки мо шоҳиди он ҳастем. Дар ин ҷо албатта ки бедастовез наомадӣ. Хуб, дар ин ҷо мегуфтед ки чӣ овардед ба мо? Ман ҳунари расмкашӣ дорам. Аз удаи ҳама кори хона мебароям ва инчунин хӯришҳои зиёд тайёр мекунам. Ва имрӯз ман барои шумо як хӯриш бо номи хӯриши тобистона тайёр кардам. Бештар расми чиро тасвир мекунед? Ман ҳамаи расмҳоро бештар тасвир мекунам ва ба ман хело манзараро тасвир кардан маъқул аст. Яъне манзараҳои зеборо, бале? Бале. Расмҳоятонро ба мо нишон медиҳед? Бале. Марҳамат. дар ин ҷо ман расми ду пуфакро бо ҳамроҳи як то замбурча кашидам ва дар ин ҷо бошад як манзара. офарин, бениҳоят манзараи зебо будааст. Боз чиро тасвир намудӣ? Ман боз ҳайвонҳоро кашидам. офарин, номбар мекардед? Ин қурбақача, гурбача, пингвинча ва дилфинча мебошад. офарин, дар интихоби рангҳо ба шумо кӣ ёрӣ мерасонад? ба ман бештар хоҳарам Фотима ва Мариам ёрӣ медиҳанд. ёрӣ медиҳанд, бале? Бале. ва ана ҳамин ҳайвонҳое ки шумо тасвир намудед аз куҷо гирифтед? аз куҷо дар тахайюлоти шумо омад ки бояд ана ҳамин гуна кашида шавад? ман телевизиони Баҳористонро тамошо кардам ва дидам ки дар барномаи Муҳпайкар кӯдакону навросон ҳунару маҳорати худро нишон медиҳанд ва ман гуфтам ки якчанд расмҳо барои ҳакамон бикашам ва хоҳаронам ба ман гуфтанд ки ҳар гуна расмҳо каш, якто манзара ва ҳайвонҳоам низ бикаш ва ман ҳайвонҳоро кашидам. беҳтарин. Боз чиҳоро тасвир намудӣ? боз як гули садбаргро кашидам. офарин. агар шумо як гули садбаргро аз бозор харидорӣ намоед, ба кӣ туҳфа мекунед? ба модарам. агар модаратон набошанд дар хона? бошад, агар модарам дар хона набошанд, ба хоҳаронам медиҳам. шумо гуфтед ки агар модарам набошад, гулро ба хоҳаронам медиҳам. вале шумо як гул дореду ду хоҳар, ба кадомаш медиҳед? ба кадомаш? рафта як гул дига гирифта ба ҳар дуяш медиҳам. ду то гулу ба ҳар дуяш медиҳам. баъд вақте ки ду то гул овардед, ба ҳар ду хоҳаронатон ҳадя кардед, лекин дар ҳамин вақт модаратон омад, чӣ кор мекунед? ба модарам ҳам яктои дигар меорам. аллакай шаб шуд, бозор маҳкам шуд. бо коғазҳои ранга ба модарам як гул месозам. офарин. шумо аз коғазҳои рангам сохта метавонед ягон чиз? бале. масалан чӣ месозед? масалан ман ҳар хел гулҳо сохта метавонам, офтобак, ҳар хел гулҳо, манзараҳоро дар як коғаз бо коғазҳои ранга яъне мечаспонед, ҳа? бале. офарин. кадом филмҳои тасвириро тамошо мекунед? ман бештар филми Зу ва муфаттишаҳоро тамошо мекунам. аз телевизиони Баҳористон, ҳа? бале. аз шоҳдухтарон чӣ кадомашро дӯст медоред? аз шоҳдухтарон ман бештар шоҳдухтари Сафияро нағз мебинам. барои чӣ? дӯст медорам. барои оне ки ман бештар он филмро тамошо мекунам ва мебинам ки шоҳдухтар Сафия ба мисли ман ду то хоҳарак дорад ва ман бештар тамошо мекунам ва мебинам ки вай боз як харгӯшча дорад. хеле духтари хуб аст, ба падару модараш ҳама вақт ёрӣ медиҳад. ҳунару маҳоратҳои зиёд вай ҳам дорад. куртаҳои ҳар хела барои худаш ва хоҳаронаш медӯзад. ба модараш корҳоро ёрӣ медиҳад. хуб, офарин. боз як саволи дигар. агар шумо худатон ягон филми тасвирӣ не, шумо худи шумо
дар филми тасвирӣ нақш меофаридед, нақши шумо чӣ ном медошт, яъне чӣ гуна мебуд нақшатон? ба ман бештар маъқул аст ки ман дар нақши шоҳдухтар Сафия бозӣ кунам. яъне ба мисли ӯ будан мехоҳед? бале. офарин. дар оянда кӣ шудан мехоҳед? ман дар оянда духтур шудан мехоҳам. барои чӣ ҳама духтарон духтур шудан мехоҳанд? ман барои чӣ духтур шудан мехоҳам ки ба ман хеле маъқул аст. ман чанд бор ба беморхона рафтам ва духтури бо номи Ахмедов Сахиҷонро дида. ба ман хеле писанд меомад ки ман мехоҳам дар оянда духтур шавам. ба ман хеле писанд меомад. яъне ба фикрам ба шумо хеле писанд аст вақте ки ба шумо сӯзандору мегузаронанд, укол мекунанд, шумо ба шумо писанд аст, барои ҳамин мехоҳед ки духтур шаведу ҳар рӯз ба худатон сӯзандору гузаронед? не, ба худам не, ба ҳама. ба дигарон? бале. офарин. пеш аз оне ки ба ана ҳамин озмун омадед, аз худ боварӣ доред ки дар ана ҳамин озмуни мо мегузаред? бале, ман аз худам боварӣ дорам, аммо нагузарам ҳам ман роҳ афтода намешавам. офарин. худбовар будан ин худ як муваффақият аст. ин як худ як нерӯи бузург аст барои ҳар яки мо ки то ҳунару маҳорати худро бисанҷем ва албатта ки чусту чолокиро аз даст наде ва ба ту барор мехоҳем. инҷо охирин лаҳза мондааст. зуҳробону, медонед чӣ? андаке пештар Фарида мегуфтанд ки ман гурусна шудам. лекин ман мебинам ки дар болои мизи шумо хӯриш аст. мумкин аст ҳадди ақал хӯришро барои хӯрдан, не барои дидан биёред? бале. хуб, хӯришатонро ба мо нишон диҳед. ин хӯриши шумо чӣ ном дорад? хӯриши тобистона ном дорад. ки омода кард? росташро гӯед. ман худам омода кардам. модарам фақат ба ман гуфтанд ки ман бояд дар дохилаш чӣ гузорам ва ман худам гирифтам ба тарзи чоркунҷа реза карда ҳамаи сабзавотро омехта карда аввал ба модарам ва низ ба бибиам нишон додам ва ба ин барнома овардам. офарин. чӣ дорад дар дохилаш? ман сараввал бодиринг ва помидорро гирифта бо намуди чоркунҷа реза карда дар як косача андохтам ва баъд аз он нони хушкро низ бо он омехта кардам ва каме намак андохтам. боз ҳасиб ҳасиб ҳам дорад? бале. камакак майонез намерасад? ман дар хӯриши тобистона аз модарам пурсидам. модарам ба ман гуфт ки дар хӯриши тобистонаи ту майонез дахл надорад, барои ҳамин. бале, дуруст гуфте. дар ҳақиқатам дар хӯришҳои тобистона майонез илова намекунанд. ташаккури зиёд хуҳари азиз. бениҳоят як хӯриши зебо, ороиши зебо дорад ва албатта ки пас аз анҷоми сабти барнома мо хӯриши омода намудаи туро мечашем ва баҳогузорӣ мекунем ва ба ту албатта ки барору бурдориҳоро хоҳонам. хуб, офарин Зуҳро, ба шумо барор хоҳонем.